салому дуруди маро бипазиред дӯстони азиз ва тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаед. Шумо дар YouTube канали Фирӯз FL қарор доред ва ман имрӯз мехостам ки бо шумо суҳбат намоем дар яке аз мавзӯъҳои қувватдиҳанда мотиватсионӣ, то ин ки шуморо аз хоби чандинсолаатон бедор намояд. шояд шумо айни ҳол гӯед ки ман хоб нестам. Ман медонам ки шумо хоб нестед. Шумо ҷисман хоб нестед, аммо рӯҳан хоб ҳастед. Ана ҳамон лидере ки дар дохили шахсияти шумо аст, ана ҳамон лидере ки истеъдоди шуморо метавонад ки инкишоф диҳаду шуморо дар зиндагӣ ба як шахсияти намуна табдил диҳад. Ана ҳамин шахсият дар дохили шумо хоб аст. ва имрӯз мо бо шумо кӯшиш менамоем ки ана ҳамин лидерро, ана ҳамин шахсиятро аз хоби дер боз зиёдаш бедор намоем. медонед азизони дил, баъзе аз мо шумо, бисёре аз мо шумо доим хушбахтиро дар ҳар ҷо меҷӯем. баъзеҳо хаёл мекунанд ки хушбахтӣ дар дороиҳо аст, дар пул аст, дар доштани хона аст, дар доштани мошин аст, дар доштани ягон дачаву ягон он чизе ки вай мехоҳад аст. аммо медонед, хушбахтиро дар молу сарвату анҷому доштани ин чизҳои дунё худованд дохил кардагӣ нест. хушбахтӣ дар ягон сайёраи дигар нест. хушбахтӣ дар зери замин нест. хушбахтӣ дар дохили ҳар як шахсият аст. хушбахтӣ дар дохили ҳар як шахсият аст. ва сарватманди асосӣ онеро намегӯянд ки чӣ қадар молу чӣ қадар ашёи зиёде дар зиндагиаш ба даст овардааст. медонед, қашоқӣ яъне нодорӣ ин ҳолати киссаи шумо, кашилоки шумо нест. қашоқӣ ин ҳолати дарунии шумо аст. ин ҳолати духи шумо аст ки шумо чӣ гуна ҳолат доред. барои ҳамин як шахсияте шудан даркор дар ин дунё ки ҳангоме ки аз дунё рафтед, аз зиндагие ки кардед, шумо норозӣ набошед. кафан кисса надорад. як шахсияте ки дар замин аз ҳамада паст зиндагӣ мекунад, қашоқ аст, нодор аст, ҳеҷ чиз надорад, ӯро дар бари як сарватманд дар қабристон гур мекунанд. хуб фикр кунед ки дар чӣ умратонро сипарӣ карда истодаед. медонед, ҳангоме ки аз дунё гузаштед, ҳамаи мо шумо фикр намекунем ки ман чӣ қадар дороӣ доштам, ман чӣ қадар сарват доштам, ман чӣ қадар мол доштам. мо шумо ҳангоме ки аз дунё мегузарем, дар сари мо фақат як фикр аст. оё аз ин зиндагие ки кардам нафъаш, фоидааш ба касе расид? оё он истеъдоде ки доштам, онро ман инкишоф дода тавонистам? фоидаам ба шахсияти худ, ба тамоми одамоне ки дар гирду атрофи ман буд расид ё ин ки на? медонед, барои шахсияти дигар шудан шуморо намебояд ки ягон корҳои бениҳоят бузург анҷом диҳед. барои шахсияти дигар шудан шуморо мебояд ки аз гузаштаи худ наҷот ёбед.